Салом алейкум ба ҳар як ғариби туҷи ки дураи ватанам. Зиқам ёди ватандам. ҳеҷ гоҳ шумо зиқ бояд набошем. ватан шуморо ҳама вақт интизорай. ва касе ки қадри ғарибора намедонад, вай ҳаёта надидай. оли маззаи ҳаёта намедонад чиай, азоби ҳаёта надидай. очаҷон дууте мара ман мерам шаҳри ғариб. биёмоли очаҷон календор мешай насиб. аэропорт дидори охирон оча ашкота пок. дили бачата гарм ки гирья накарду ок. самолёт ҳавода фикри ман хонаги ёда. яке хобам бурд мехезм расидам ғарибда. шаҳри бегона одамои ношинос. офарини ғарибода азоб мекунад тоқат. азоби ғарибора дидестам ба чашмон бадай. саломатишон интизори рафиқон. шавакадом асаҳар на зангай. на ягон хабар баъди иқакор бор. ман мекувам ҷои корма ҷои хубма то накунам хамсарма. дуруни лойда либосом ҷасир айпаи корм. то ки дусум мекор кунам рои кунам очаҷонма. ёдат кадам очаҷон ёд кадам хандаҳота. ёдат кадам отаҷон нигоҳ дорум суратота. ёдат кадам очаҷон ёд кадам хандаҳота. ёдат кадам отаҷон нигоҳ дорум суратота. телефонай алё мегум очаҷон май. бачам сози мега маълумай. мара пас монай зиқай. гирёнай мега бачам корот созай. гарчанде ман азобдум дуруға мегум созай. садои ашки модарам ватан овард ма. меҳри ватан дурум кард ҳози ай ғариб. эй ватан пешвозум ги расида омадам. ватан мисли модар ми мара оғӯш бигӣ. очаҷонам салом бачат расида омад. биё бусад кунам ёдат кадам очаҷон. очаҷон тайёрӣ мерай ту осақолӣ. келинта зайнид ки ту мешака хирсандӣ.